Сарпрокуратураи генералӣ сито ташкил додситони кулли тоҷикистон ба фарқ аз раҳбарони дигар ниҳодҳо вақти бештари ҷудошудаи нишасти хабариро барои посух гуфтан ба суолҳои хабарнигорон бахшид. ҳарчанд посухҳо ботафсил набуданд, аммо хабарнигорон имкон доштанд ба дилхоҳ суолашон посух бипурсанд. як суоли хабарнигори Радиои Озодӣ дар бораи ҳукми муттаҳамони ҳамла ба дидбонгоҳи Ишқобод буд. Икром Зоирзода, сарпрокурори ҳарбии зимни нишасти хабарии додситони кул гуфт, додгоҳи олии Тоҷикистон 7 нафар аз муттаҳамони ҳамла ба ин дидбонгоҳро аз 2 то 27 сол равонаи зиндон кардааст. ҳамаи ин афрод дар пайи ин ҳамла боздошт шуда буданд. гурӯҳи тафтишотӣ иборат буданд аз муфаттишони Кумитаи давлатии амнияти миллӣ ва сарпрокуратураи ҳарбӣ ба итмом расонида шуда нисбати 7 нафар ба суд ирсол карда шуд. бо ҳукми суди олии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамаи маҳкумшуда номбурдаҳо ба муҳлати аз 2 то 27 сол аз озодӣ маҳрум карда шуданд. ҳамаи маҳкумшудаҳо шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон мебошанд. ҳамла ба дидбонгоҳи Ишқобод дар марзи Тоҷикистону Ӯзбекистон субҳи 6 ноябри соли 2019 ба амал омада, дар он як марзбон ва як афсари пулис ва 15 ҳамлавар кушта шуданд. дертар ба Радиои Озодӣ маълум шуд, ки дар ин ҳодиса 5 марзбон ва як корманди Вазорати Умури Дохилии Тоҷикистон ҷон бохтаанд. мақомот ин иттилоъро тасдиқ ё рад накардаанд. Кумитаи давлатии амнияти миллӣ эълон дошт, ки ҳамлаварон 20 нафар ва марбути гурӯҳи Давлати Исломӣ ё Доиш буданд, ки бо дастури вижа аз ноҳияи қалъаи Золи Афғонистон ба ноҳияи Қубодиёни вилояти Хатлон гузашта, сипас ба дидбонгоҳ ҳамла карданд. Доиш низ масъулияти ин ҳамларо ба дӯш гирифт, вале ҳамзамон фарзия ва гумонзаниҳои дигаре дар ҷомеа ва расонаҳо вуҷуд дорад.